Бо дохтарони азиз, шумо, пожалуйста, пешакӣ ай шавҳаротон бипурсен, баъд бирен кор кунен. Барое ки ҳастанд духтаро ки мо да телефон мекунанд, мегӯянд мо кор карданӣ, мепурсанд дар бораи кор. Мо чанка мефаҳмонем, баъд мегӯянд раҳмат, хай мо мерем, ай шавҳар мо мепурсем, баъд меоем, дигар намеоем. Барои ҳамин духтарони азиз, пешакӣ пурсен, баъд биёен. Бо шавҳарои азиз, шумо агар ҳамин навора тамошо кардестен, ман мегӯм по секрету. Дадам аввал розӣ набуд ки очам кор бикуна, ҳамин кори фабрикида, ну, намефаридаш. Баъд дида ки очам хушрӯ кор кардеста, пули хушрӯ мегира, ба ҳама орзуҳо мо расидем. Вот. Баъд розӣ шуда гуфта кор кун. Барои ҳамин шумо не ҳамин хел бикунед ки баъд шавҳаротон бигӯянд майли кор кун. Ана мин хел дӯстони азиз, духтарони азиз, барои ҳамин корда бидроем, не